Ассалому алайкум бардора, ҳамаи касасоти ҳақмен бародардан видеомона бораи сайти Rubrik Pro меравад ки сайт уҷи қариби як моҳ шид кор кеса ва суми сол дудеса одамода нигоҳ кунем бародаро дар сайт чӣ хел кор мекунем. Дар сайт чиле пополнение кор мекунем. Якум пакетеш 100 рубла дар худаш 10% дар як моҳ, дигар пакетеш 300 рубла дар худаш 12% дар як моҳ, сеюм пакетеш 500 рубла дар худаш 14% дар як моҳ, чорумаш 800 рубл 16% дар як моҳ. нигоҳ кунед 1000 рубл 18%, 10000 рубл 24%, 20000 рубл 26% ва баландаш 100000 рубл 33%. ин чӣ маъне дорад хел фоизиш паста? Яъне ин сайт иншоаллоҳ қариб то 1 сол 7-8 моҳ кор мекунад барои ҳамои хеле фоизи паст кардагиам администратораш. шумо ба навбат пакеташо харидан мегиред. ай 100 рубл мехарид, 100 рублаша бо мегзарид, 300 рублаша бо 500 рубла бо 800 рубла 1000 рубла 3000 рубла ҳамаша ба навбат бародаро мехарид. сайт яъне сайти инвеститсионе бародаро. чӣ хел пополнить кунем дар сайт? вақте даромадем регистрация кардем, пополнить меҷиқем. нигоҳ кун карто авзокс крипто пайр. агар шумо дар Россия бошед, на бисёри бародарон дар Россия мегӯянд ба карта мегӯянд, на карташоли временно недоступен меда. ҳамада хуб барои мо пайра интихоб мекунем. нигоҳ кунем бародар, инҷа агар 1000 рубл пополнить карда бошем, на 1000 рубл, агар 100 рубл, на 100 рубл, инҷода номерои пайртона пайр ай песан мешавад, на пе ина дачи номерои пайртона инҷа мезанед, чанде бошад пайртона мезанед, баъд подат заявку мекунед, баъд заявкатона қабул мекунад, сума перевод мекунед, сумия дар балансо мегзарад. ин хеле дар пайшон партофтан бародаро сум. окунем бо ин сайт чӣ дора бародаро? ина чӣ хеле дидестин статус як пакетеш пакетча якум пакетеш 10% прибыл виден 1 рубл дар як рӯза нето. нигоҳ кунед бо инҷа дорад поток дора бародаро, улучшение прибыл, яъне дар бораи пултон бо пул мепартоед, неиш 50 рубл мепартоед, дар як рӯз 5 рубл мегирӣ ишта, 300 рубл мепартоед, дар як рӯз 10 рубл мегирӣ. нигоҳ кунед на ё баъди пакетро харидан бо айволаш бо сум мепартоед, даши бо суми зиёд гирифтан мегирӣ. ай сайт бародаро бо чӣ дора? инҷа бонус дора. ин телеграм контакт инстаграмшо намедорад, код метавон кода мезанӣ, миёй инҷа бонуста мегирӣ бародаро автоматик. ина нигоҳ кунед инҷа видеообзор дора, чӣ намуд чӣ хел кор мекунед дар сайт медоред, дар ютуб дар телеграмшо мебинӣ. нигоҳ кунед бародар, инҷа новости соцсети дорад, я телеграм дора Rubrik. новостиашона нигоҳ кунед бародаро, ҳар рӯз новости навро месад. ним хеле бародаро тарзи кор кунед дар сайт бо ҷа рефералка дора. нигоҳ кунед я копировать мекунед реферал, ссилкаи рефералнитона медороед, одамонаро мекунед ва медороянд пополнить мекунанд, шумо дар айво бонус метавад. ина меояд тарзи кор дар сайт бидороед ҳама каса кор кунед. иншоаллоҳ дардаши рӯйгардоша ай сайт ишон метем. боқи дар панои Аллоҳ бошед.